ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, ин нашри навбатии барномаи иттилооти ахбор аст ки ин лаҳза аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Шаҳзод Раҷабзода. наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимаи мардуми орёи табор будааст. Қадимулайём дар қатори дигар идҳои мардумии тоҷикӣ аз ҷумла меҳргон, садда ва тиргон бо шукӯҳ шаомати хоса ҷашн гирифта мешуд. мафҳуми калимаи наврӯз аз калимаи тоҷикӣ гирифта шуда маънои рӯзи нав, тоза, рӯзи нахустин буда, ин таҷлилу тантанаи иди баҳор ва сароғози соли нав аст, ки он ифодагари эҳёи табиат, бедоршавии набототу ҳайвонот мебошад. ба истиқболи ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар ноҳияи Шоҳ Мансур чорабинии бошукӯҳ доир гардид. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. ин ҳама маҳсули дастони пурҳунари сокинони ноҳияи Шоҳ Мансур аст, ки ба ифтихори истиқболи шоиста аз наврӯзи оламафрӯз ба марази тамошо гузошта шуданд. дар ин лаҳзаҳои пур аз фараҳу шодмонӣ намояндагони ҳукумати шаҳри Душанбе ва фаъолону меҳмонон аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ, хӯрокҳои наврӯзӣ аз ҷумла далда, суманак, оши буридаву тӯпа, ширбиринҷ, маҳсулоти нонӣ ва дигар шаклҳои дастранҷи ҳунармандон дидан карданд. дар фазои амну субот таҷлил намудани ҷашни байналмилалии наврӯз натиҷаи талошу тадбирҳои ҳамешагии роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд. мақоми байналмилалӣ гирифтани ин ҷашн боиси ифтихору сарфарозии тоҷикони рӯи олам мебошад. пӯшидани либосҳои чакан ва атласу адрас аз ҷониби гулдухтарон, рақсу шодӣ, қироати шеъру таронаҳои дилошӯб дар ситоиши баҳору наврӯз майдони намоишгоҳро шукӯҳу шаҳомати дигар бахшида, дар қалбу рӯҳи ҳар нафар осори шодию беғамиро афзун менамуд. возид аз ҳафсину ҳафшин, дигар намуди таомҳои миллӣ, гулдузӣ, нақшу нигор, масноти заргарӣ ва олоту анҷоми аз чӯбу оҳан сохта шуда, ки аз сукунати аҳли ҳунар дар ноҳияи Шоҳ Мансур гувоҳӣ медиҳад, таваҷҷӯҳи ҳар нафарро ба худ ҷалб менамуд. ташкилу роҳандозии машқу бозиҳои варзишӣ марбут ба мавсими баҳору наврӯз чорабинии ҷашниро шукӯҳу шаҳомати хоса бахшида, майлу рағбати беандозаи наврасону ҷавонони ноҳия ба намудҳои гуногуни варзишро собит менамуд. این هنری دستی خود من وقتی که من قطعی همی ببینم که کودکیم یا همی چیزا که دیده بدم میتونم ذوق تو حضور هستن خود من همی هنر بسیار خستندم که بسیار جوان دخترها اومدن یاد گرفتن خرسند با حاضر کودکای مثل صدیق دهند که او با ذوقشون حواسشون زیادتره او را قریب بگیم نابیره خودم هسته قریب او را یاد دادم. дар сатҳи баланд ва бо риояи расму оинҳои миллати соҳибтамаддуни тоҷик истиқбол намудани наврӯзи хуҷастапай дар ноҳияи Шоҳ Мансур боиси фараҳмандии пирӯбарно гардид, ки осори шодию хушҳолӣ аз чеҳраи ҳар нафар хонда мешуд. дар идома аз ҷониби аҳли фарҳанг барномаи рангини консертӣ доир карда шуд. дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Турсунзода шинонидани гулҳои баҳорӣ оғоз гардид. сокинони шаҳр азм гирифтанд, ки ҷашни наврӯзро бо таҳкими корҳои ободонӣ ва ифтитоҳи иншооти нав истиқбол намоянд. Наврӯзшоҳи Азизулло аз шаҳри Турсунзода гузориш медиҳад. дар маҷмӯъ ин мавсим дар кӯча ва боғу гулгаштҳои шаҳри Турсунзода 100 000 гулҳои мавсимӣ шинонида мешавад. натиҷаи меҳнат дар рӯзҳои охир ба афзуншавии зебогӣ, таҷассуми Наврӯз ва болидагии рӯҳияи сокинону меҳмонони шаҳр боис шудааст. гул аз гармхона дастрас ва дар кӯчаю гулгаштҳо шинонида мешавад. дар гармхонаи муассисаи маҳзуби коммуналӣ зиёда аз 40 000 гулҳои мавсимӣ омода мебошад ва аллакай мо шинондани гулҳои мавсимиро оғоз намудем. 10 намуд гулҳо ба монанди салвия, чини гул, тоҷи хурус, зина ва ғайраҳо ҳастанд. танҳо соли 2025 бояд 91 иншооти гуногун дар шаҳри Турсунзода сохта ба истифода дода шавад, ки аз ин 15 иншооти соҳаи маориф, 4 иншооти тандурустӣ, 2 иншооти варзишӣ, 6 корхонаи саноатӣ, таъмири 12 километр роҳ, бунёди 3 пул, сардхона ва гармхона мебошад. натиҷагирӣ аз иҷрои нақша нишон медиҳад, ки соҳибкорону сокинони маҳаллӣ дар шаҳри Турсунзода дар корҳои ободонӣ ба таври намунавӣ саҳмгузорӣ мекунанд. در شهر ترسونزاده بخشیده به جشن 35 سالگی سالن دولتی جمهوری تاجیکستان نزدیک به 459 عدد انشاءات تعینات گوناگون به نقشه گرفته شده است. تا این زمان
288 иншооти таъинотшон гуногун мавриди истифода қарор гирифт. бунёди иншооти нав дар асоси нақшаи генералӣ сурат гирифта оянда ҷиҳати ба талаботи муосири шаҳрдорӣ мутобиқ шудани Турсунзода таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва беҳшавии сатҳи зиндагии мардум мусоидат мекунад. ҳоло дар шаҳри Турсунзода 40 ширкати сохтмонӣ фаъолият дорад. дар доираи дастгирии фаъолияти намояндагони бахши хусусӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар имрӯз таҳкими созандагиҳо барои фарогирии шумори зиёди шаҳрвандон дар иншооти сохташаванда бо ҷойи кор мусоидат намудааст. 60 нафар бо ҷойи кор таъмин мебошад ва ҳамин гуна то моҳи декабри соли 2025 мо сохтмонро нақша дорем ки ба итмом расонем ва дар оянда дар ошонаи якум марказҳои хизматрасонӣ ба нақша гирифта шудааст. зиёда аз 20 нафар ба ҷойи кори доимӣ таъмин мешаванд. ин мавсим дар шаҳри Турсунзода зиёда аз 30 000 ниҳоли дарахтони сояафкану ороишӣ шиноида шудааст. айни замон бошад кӯчати 10 намуди гулҳои мавсимӣ, тозаю озода кардани маҳаллӣ зист, рангу боркунӣ ва дигар корҳое ки аз хислатҳои накӯи инсонӣ ва аз суннатҳои ҷашни Наврӯз бармеояд ҷараён дорад. ҳамаи ин ободкориҳову созандагиҳо дар шабу рӯзе ки наврӯзи байналмилалӣ ҷашн мегирад, яке аз суннатҳои ҳамин ҷашни аҷдодии мо низ ҳаст. мо хурсанд аз он ҳастем ки ба ин васила шаҳри худро ободу зебову ва боз ҳам диданитар мегардонем. бо иҷрои супориши ҳукумати кишвар ҳадафи сокинони шаҳри Турсунзода тавассути иҷрои суннатҳои ҷашни Наврӯз дастҷамона ба таҳкими корҳои ободонӣ, омодагии сатҳи баланд ба ҷашни Наврӯз ва дучанд гардонидани дастовардҳои меҳнатӣ равона карда шудааст. дар доираи таҳкими корҳои созандагӣ рӯзҳои наздик иншооти нави истеҳсолию хизматрасонӣ мавриди истифода қарор мегирад. дар 5 сол дар шаҳри Турсунзода бунёду ба истифода додани 459 иншоот ба нақша гирифта шудааст. танҳо дар шабу рӯзи таҷлил аз ҷашни Наврӯз дар шаҳр 8 иншооти нав ба истифода дода мешавад ки ба таъсиси ҷойҳои навикорӣ, беҳ шудани имкониятҳои хизматрасонӣ ва рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ мусоидат мекунад. наврӯзшоҳи азизулло, Садриддини Иброҳим, Турсунзода, ахбор. дар давраи истиқлоли давлатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон Наврӯз шукӯҳу таҷаллои тоза пайдо намуда. Сокинон ин ҷашнро чун мероси муқаддастарини ниёгон ва ҷашни покию зебоӣ дар фазои истиқлолу ваҳдат бо шукргузорӣ таҷлил менамоянд. дар шаҳри Норак ба истиқболи ҷашни Наврӯз тадбирҳои идона амалӣ шуданд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. наврӯз аз қадимтарин ҷашни миллати тамаддунофару фарҳангсолори тоҷик ба шумор меравад. дар замони соҳиби истиқлолӣ ҷашни бузурги аҷдодӣ Наврӯзи оламафрӯз аз нав эҳё шуда бо риояи урфу одат ва анъанаҳои некаш дар гӯшаву канори мамлакат таҷлил мегардад. ба ин кӯҳандиёр боз Наврӯз омад бо шукӯҳу фари тоза, бо файзу баракати хоса, бо сабзгуниҳову рӯсурхиҳо омад. ҳамасола дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат сокинони шаҳри Норак низ ҷашни байналмилалии Наврӯзро бо шукӯҳу шаҳомати хоса ва бо анҷом додани оинҳои маъмулаш таҷлил менамоянд. имсол низ мардуми ин гӯшаи биҳиштосои ватан ба омадани баҳори файзбору наҳкатфазо анъанаҳои ҷашни Наврӯзро бо эҳсоси баланди хештаншиносӣ ва ифтихори миллӣ амалӣ намуда бо ҷаҳони хушиву саодат Наврӯзи оламафрӯзро истиқбол гирифтанд. аз гузашта то имрӯз мардуми тоҷик дар айёми ҷашни Наврӯз бо мақсади дур намудани бадиҳои соли гузашта хонаву дар, руставу маҳаллаҳоро тозаву озода намуда соли нави миллиро бо покию хушӣ пешвоз мегиранд. ҳунарҳои мардумӣ дар байни сокинони шаҳри Норак имрӯз бештар рушд намуда ҳунармандони ин гӯшаи ҳунарпарвари Тоҷикистон аз гузашта то имрӯз навъҳои гуногуни гулдӯзиву кашидадӯзиро ба сокинони мамлакат пешниҳод менамоянд. сокинони шаҳри Норак ҷашни байналмилалии Наврӯзро чун солҳои қаблӣ имсол низ бо суруру шодмонӣ ва бо риояи ҳама суннату оинҳои наврӯзӣ ҷашн гирифтанд. шодиву нишоди пиру барно ва тифлакону наврасон ҳадду канор надошт. ҳар яке бо эҳсоси гарми меҳанпарастӣ ба базмгоҳи наврӯзӣ ташриф оварда аз дастранҷи марди деҳқон, тантанаи хираду заковат ва покизагию зебопарастии мардуми дар ин кӯҳанҷашн дидан менамоянд. сокинони ин гӯшаи зебоманзари Тоҷикистони соҳиби истиқлол дар базмгоҳи наврӯзӣ хони ҷашнӣ ороста аз анвои наврӯзӣ аз қабили ҳафтсину ҳафтшин, намоиши маҳсулоти ҳунармандӣ ва пешниҳоди маҳсулоти кишоварзӣ, анҷом додани бозиҳои миллии хоси Наврӯз аз қабили бандкашӣ, гӯштини миллӣ, гӯштингирӣ
фарогирӣ ва дигар анъонаҳои деринаи ҷашни байналмилалии Наврӯз хотири меҳмонон иштирокчиёни чорабиниро болида намуданд. бо баргузории мусобиқаҳои варзишӣ дар байни ҷомеа ҳам тарзи ҳаёти солим тарғиб мешавад ва ҳам беҳтарин варзишгарон муаррифӣ шуда бо тӯҳфаҳои қадrdонӣ мегарданд ки ин омил ба рушди соҳаи варзиш, оммавияти он дар байни қишрҳои гуногуни ҷомеа ва ҳавасмандгардонии варзишгарон мусоидат мекунад. барномаи фарҳангӣ бахшида ба рӯзи Наврӯз ки иборат аз суруду мусиқиҳои дилнишину марғуб ва тарғибкунандаи арзишҳои неки миллӣ буд, дар Фарҷом хотири меҳмонон сокинонро болида гардонид. дар ноҳияи Рашт ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ 39 бинои муассисаи таълимӣ барои зиёда аз 15600 ҷойи нишаст пешбинӣ шудааст. аз ин шумора то имрӯз 31 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, дар 9 иншооти дигар корҳои сохтмонӣ идома дорад. гузориш аз ноҳияи Рашт. дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ба ҳукумати мамлакат, вазорати маориф ва илм ва роҳбарони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ супориш дода шудааст ки бо назардошти афзоиши аҳолӣ ва зиёд гардидани шумораи кӯдакону наврасон дар 5 соли оянда аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ барои фарогирии 50% кӯдакони синни томактабӣ бунёди 800 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ва беш аз 1000 муассисаи таҳсилоти умумиро таъмин намоянд. ин аст ки барои амалӣ шудани нишондодҳои паём дар ноҳияи Рашт нақшаҳои мукаммалу ояндасоз амалӣ шуда истодааст ки ҳадафи асосии он бунёди биноҳои нави таълимӣ ва фароҳам овардани шароити таҳсили хонандагонро дар бар мегирад. то ҳамин давраи соли ҷорӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ барои беш аз 11000 хонанда ҷойи нишаст дар назди муассисаҳои таълимӣ, биноҳои таълимӣ ва симхонаҳои иловагӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, дар иншооти боқимонда корҳои сохтмонӣ аз рӯи нақша ҷараён дорад. сохтмони бинои дошонаи деҳаи баҳористони ҷамоати деҳоти Қалъаи Сурх аз ҳисоби маблағҳои мақомоти маҳаллӣ ва саҳми аҳолӣ барои 640 нафар хонанда дар дубаст бунёд шуда истодааст. то ҳамин давра корҳои сохтмони асосӣ анҷом ёфта, бо фарорасидани фасли баҳор қисмати корҳои боқимонда пурра анҷом дода шавад, то мушкилоти ҷойи нишаст бартараф гардад. корҳои сохтмонӣ дар бинои сеошонаи назди муассисаи таълимии рақами 52 маҳаллаи Ғарби Боло бо саҳми аҳолӣ соли гузашта оғоз гардида буд. айни замон корҳои сохтмонӣ дар таххонаи бино ҷараён дошта, дар оянда бо мавриди баҳрабардорӣ қарор додани бинои нави таълимӣ барои 790 нафар хонанда роҳи ҳалли худро пайдо хоҳад кард. дар муассисаи таълимӣ рақами 52 790 нафар хонанда таҳсил дорад. барои пурра фароҳам овардани шароити таҳсил аҳолии деҳаи Ғарби Боло иқдом гирифтанд ки бинои сеошона барои 680 нафар хонанда бунёд намоянд. айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар таххонаи бино идома дорад. ҳамин тариқ корҳои созандагӣ дар дигар иншооти муассисаҳои таълимии ноҳияи Рашт идома дошта, коргарон баҳри он ҷиддуҷаҳд доранд то биноҳо дар муҳлати пешбинишуда бо сифати баланд ба истифода дода шаванд ки омӯзгорону хонандагон аз онҳо солҳои тӯлонӣ истифода баранд. идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. соли 2024 бо мақсади татбиқи ҳадафи чороми миллӣ саноатикунонии босуръати кишвар ва солҳои рушди саноат дар вилояти Суғд 2 корхонаи нави дорусозӣ ва истеҳсоли молҳои тиббӣ ба истифода дода шуд. ҳоло дар вилоят 6 корхонаи дорусозӣ ва истеҳсоли молу маҳсулоти тиббӣ фаъолият мекунад. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Элиёс Бобоҷон. соли гузашта бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди доруи Суғд ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сино Медикал шумораи корхонаҳои дорусозӣ ва истеҳсоли молҳои тиббӣ дар вилояти Суғд ба 6 адад расид.
дорӯи суғд дуюмин корхонаи дорусозӣ дар шаҳри Гулистон буда дар доираи татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати кишвар ва солҳои рушди саноат бо иқдоми соҳибкори ватанӣ Абдувалӣ Ҳоҷиев ба кор дароварда шуд. дастгоҳу таҷҳизоти корхона аз ширкатҳои маъруфи ҷаҳонӣ ворид карда шуда раванди истеҳсолот ва банду басти маводи доруворӣ тибқи талабот ва стандартҳои байналмилалӣ ҷараён мегирад. маводи доруворӣ дар корхонаи нави саноатӣ бо истифода аз меваю сабзавот, гиёҳҳои шифобахши ватанӣ ва қисман аз ҳисоби ашёи хоми воридотӣ истеҳсол карда мешавад. дар ин корхонаи нави саноатӣ 60 нафар мутахассиси маҳаллӣ ба кор ҷалб гардида бо истифода аз технологияи муосири соҳавӣ 30 номгӯи маҳсулот аз ҷумла ғилофак ва доруҳои шаклу ҳаҷми гуногун, гранулаҳо барои суспензия, шарбат, маҳлулҳо барои истифодаи беруна, малҳами табобатию ороишӣ ва дигар маводи дорувории ивазкунандаи воридотро истеҳсол мекунанд. тибқи нақша истеҳсолот дар як сол ба 60 номгӯй расонида мешавад. иқтидори истеҳсолии корхона дар як сол 30 миллион бастаҳои дору ва ғилофак, 1 миллион зарфи суспензия, 500 000 зарф маҳлулҳо барои истифодаи беруна ва 1,5 миллион қуттии малҳамро ташкил менамояд. дар вилояти суғд назорати қатъии сифати доруворӣ, маводи ороишию гигиенӣ, иловаҳои фаъоли биологӣ ва молҳои тиббиро кормандони сарраёсати хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ба оҳда доранд. кормандони ин ниҳоди масъули соҳаи тандурустӣ бо мақсади таъмини бехатарии маводи доруворӣ, молҳои тиббӣ, маводи ороишию гигиенӣ ва иловаҳои фаъоли биологӣ дар муассисаҳои фарматсевтикӣ ва нуқтаву дӯконҳои фурӯши маводи ороишию гигиенӣ пайваста корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монда назоратро пурзур менамоянд. тибқи маълумот дар давоми моҳҳои сентябр-декабри соли 2024 ва 2 моҳи аввали соли равон дар натиҷаи амалӣ намудани тадбирҳои зарурӣ наздики 14 тонна молҳои тиббӣ, маводи доруворӣ ва ороишию гигиенӣ бе сертификати мутобиқати сифат, қалбакӣ ва муҳлати истифодаашон гузашта несту нобуд карда шуд. имрӯзҳо сарраёсати хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар вилояти суғд дар ҳамкорӣ бо мақомоти дахлдор назорати сифати дорувории воридшаванда ва пешгирӣ кардани воридшавии доруҳои пассифату муҳлаташон гузаштаро пурзур кардааст. ба таъкиди мутахассисони соҳа, ҳарчанд назорат аз ҷониби мақомоти дахлдор пурзур бошад ҳам, ҳар як нафарро мебояд зимни хариди истифодаи маводи доруворӣ, ороишию гигиенӣ ва дигар молҳои тиббӣ ҷиддиву эҳтиёткор бошад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон гардонидем. хайр, сарбаланду муваффақ бимонед.